ассалому алайкум, ҳамватони азиз, тоҷиконҷонам. Дар бораи эҳтироми падар гуфтанидам, ки боз гӯшрас мекунам, ки дар ояти Қуръон омадааст, ки ба ёд биёред, ба ёд овардани шумо муъминон манфиат мебахшад. Эҳтироми падару модара бетараф нагиред, нодида нагиред, бетараф набошед. Падару модар бояд, ки дар ҷое ки набошен, бояд ки ба чишон бирасед, ба ёди падару модарро ҳолпурсӣ кунед, да дурӣ бошен, телефон кунед пурсед, да наздикӣ бошен хабар гирен, да пешаш бошен бо равен, мисол ягон ҷо сайри гашт барен, тамошош барен, бо дорен, мисол ки чӣ мегӯянд, шароит ҳаҷ фиристед, умра фиристед. Бале, барое ки дар ояти Қуръон мефармояд Аллоҳ таоло, ки худованд зирризост аз он нафарро, ки фарзандоне, ки аз онҳо падару модар ризо бошад. Барои ҳамин дуои падару модар гирен, хушбахт мешавед иншоаллоҳ. Дарунтон ором мешавад. Дар зиндагӣ чӣ мушкиле ки нашавад, ҳеҷ чизе ки пеш наояд, даруни шумо ором аст, барои ин ки дуои падару модар гирифтагин ва Аллоҳ таоло аз шумо ризо аст. Худованд ки аз шумо розӣ бошад, чӣ мефоратон дигар? Куфтачка бихарем бичаренин, парвоз карда бигарден иншоаллоҳ. Барои ҳамин дуои падару модарро бояд гирен. Барои дуои падару модар гирифтан осон нестай. Заҳмат мекашен, мегӯянд ку меҳнат мекунем ва роҳат мебинем ҳаст. хабар мегирен, телефон мекунен, ягон ҷо рӯиш мекунен, я дасташ мегирен масҷид мебарен. Мисол ки таом хӯрда наметавонем, мисли кӯдак таом мехӯрем. Ман падарам таом мехӯрондам, модарам инчунин. Баъд роҳат мекунем иншоаллоҳ. хушбахт мешавем иншоаллоҳ. Накардем, баъд ба ҷазои Аллоҳ таоло гирифтор мешавем. Касе ки падару модарро эҳтиром намекунад, ку дар ин дунё ҳам бадбахт мешавад, дар қиёмат ҳам назди Аллоҳ таоло ҷавобдиҳиш бисёр душвор аст. Душвор аст, ки барое ки ин вай аст, чӣ мегӯянд, як кодекс аст, статья аст дар назди Аллоҳ таоло, ки падару модарро эҳтиром накардан. ҷазои худша ҷудогона дорад. Бале, миннатдорам аз шумо.